дуруд ба аъзоёни гурӯҳи пайвандгар. умедворам хуб ҳастед. имрӯз 1 октябр 2025. имрӯз ду маълумот медиҳам. Як маълумоти асосӣ дар бораи қаламча бисёр савол мешавад. дуюм ин ки дар 1 октябр видео мекунем, мебинем дар бари ангур кадом ангур ҳам хеле хуб истодааст. ин ҳам як маълумоти хуб мешавад. Масалан охири фасли меваҳост. барои ҳамин дар 1 октябр ман шумо нишон медиҳам кадом ангур. мебинем ангури маникюр фингер селексия Япония, яъне дар Тоҷикистон номаш монданд президент. марҳамат. ман ном мегирам. баъзе одамо занг зада ҳастанд, одамое ки ҳолиам намедонанд, шоҳона мегӯянд. шоҳона ин нест, ин номи тоҷикӣ, яъне президент мондагӣ селексияи Япония маникюр фингер. дар бораи қаламча гап мезанам. масалан дар дасти ман қаламча аст, 4 чашмак дорад. шумо агар баъзе одамо мегӯянд ниҳол қимат аст, марҳамат, ягон ҷой қинӣ надорад. қаламчаи маникюр фингер дар дасти ман аст, 4 чашмак дорад. дар пули як ниҳол шумо метавонед 10 қаламча харид ё 20 қаламча харид. 4 чашмак, 3 чашмак, ҳатто ман аз 1 чашмак ниҳол кардам. шумо ҳамира ба тарафи ҳам хел чашмак сини боло нигаҳ мекунад. 3 чашмак, 2 чашмакашро дар поёни заминро сус карда, яъне бо биогумус ё бо каҳ ё бо апилка ё бо порӯи кӯнаи гов арара карда 30 ба 70 чӣ хеле ки ниҳол мешунед, қаламча мешунед ки дар мо видео ҳаст. худо хоҳад бо видео мекунем тира мои хеле як чашмакашро боло мемонед. аз амин чашмак ҳам реша мекунад, ҳам навда мекунад. мабодо худои накарда як чашмаки болои шумо агар қоқ шавад, аз амин таги замин худо хоҳад ҳам навда мекунад, ҳам реша. ин маълумоти дар борае ки ягон ҷой қинигарӣ надорад, ягон ҷои гипноз надорад. инро шумо метавонед аз қаламча боғ кунед, аз қаламча барои худтон ниҳол бишунед. агар шумо дар пули як ниҳол 10 қаламча харед, ҳеҷ ин 7-8таш ё 9таш мечаспад, ягон ҷои қинӣ надорад. барои шумо видео мекунам ки шумо кадоме ки зур намерасад барои ниҳол харидан, харидорӣ карда қаламча шинонед ва соҳиби ҳам хел ниҳолҳои меваҳои беҳтарин шавед. давоми гапҳоямро дар пеши дигар ангур гап мезанам. беҳтарин ангур маникюр фингер. бисмиллоҳ. имрӯз 1 октябр ангури зимистонаи америкоӣ кардинал. ангуре ки аз бозорҳо дар хориҷ ҳастед, дар Москав ҳастед, дар магазинҳо харидорӣ мекунед, ё кардинал аст ё ред глоб. инро ангури зимистона мегӯянд. боз ҳамун қаламчаи дар дасти ман 4 чашмак будагӣ. аз амин кардинал шумо қаламча мехаред, мешинонед, чизе ки дар пеши ман дида истодаед ҳамон чиз мешавад. шарт нест пайванд кунед. ҳамин қаламчаи кардинал мешавад ҳамин хел ангури кардинал. марҳамат. аз поён нишон медиҳам, роҳат кунед. ҳосилро бинед. кадоме ки ба экспорт, интиқол, нигоҳдории ангур сар кор дорад, марҳамат, беҳтарин ангур. аз амин ангурое ки нишон медиҳам, кадомеда ниҳол қаламча дар кор бошад, марҳамат дархост кунед. 1 октябр мебинем дар бараш чӣ хел сахт истодааст. салом. имрӯз 1 октябр 2025. ҳамон қаламчае ки дар дасти ман аст 4 чашмак дорад. ин ангури кишмиши ламбарҷини аст, кишмиши америкоӣ бе дона. 1 октябр аст, мебинем ки дар бараш чӣ хел сахт хушрӯ истодааст. вақте истеъмол мекунед, роҳат мекунед. ҳамин қаламчае ки ҳаст аз амин ламбарҷини шумо дар замин сих мекунед, худо хоҳад мешавад, ангурро бинед, роҳат кунед. худо хоҳад қаламчаро мехаред, сих мекунед, аз амин ангуре ки ман нишон додам, баъди 3 сол, баъди 2-3 сол худо хоҳад ҳамин хел ламбарҷин мешавад ва то ҳамин рӯз дар бараш меистад. яъне 1 октябр аст, ягон чиз шидагӣ нестад. дар афтоб метавад, наметавад, шаклро мебинед, роҳат мекунед. марҳамат. ҳосил нишон медиҳам. ҳосилро бинед, роҳат кунед. имрӯз 1 октябр. бисмиллаҳ. имрӯз 1 октябри 2025. ҳамон қаламчае ки дар дасти ман мебинед
марҳамат, ин ангури кишмиши амрикоӣ аватар аст. Дар ҳамин шабу рӯз дар бараш истодааст. Шумо аз ҳамин қаламча 4-5 чашмак мегиред, мешинонед, худо хоҳад ниҳол мешавад. Агар боғ карданиед, аз ҳама варианти хуб қаламча харидорӣ кардан, ниҳол кардан аст. Лекин агар шумо ниҳол дар кор бошад, буҷети шумо соз бошад, марҳамат, ниҳолам дорем, ҳама намуд ниҳол дорем. 1 сол, 1 сол, 2 сол, 2.5 сол, 3-4 сифат ниҳол дорем, кадомида ки дар кор бошад. Марҳамат, ҳосили аватарро нишон медиҳам барои роҳати чашми шумо. агар аз ҳамин ҷо як дона мегирам, марҳамат, марҳамат, ин аватар аст. аватар кишмиши амрикоӣ бе дона. Кадомида қаламча дар кор бошад, ниҳол дар кор бошад, дархост кунед. Худо хоҳад аз 20 ноябр сар карда то моҳи май чанди барвақт мешинонед, ҳам қадар хуб аст. яъне ниҳол аз 20 ноябр 1 декабр сар мекунед шинондана, то моҳи май, июнам ҳатто мешинонед. Қаламча бошад, ҳазҳози харидорӣ мекунед, дар холодильник, дар сардхона ё дар таги замин мегуронед. 20 феврал, 25 феврал, 1 март мебароред. Дар каналои мо видео ҳаст, чӣ хел қаламчаро ниҳол кард менависед. ба шумо видео ҳаст, ҳатман тамошо кунед. ягон ҷой қинӣ надорад. Мо гуфта будем дар видеоҳои гузашта ки гурӯҳи мо гурӯҳе аст, ки ягон чизро махфӣ намекунад. яъне чизе ки аст аз дасти мо мефаҳмонад, кадоме ки аз мо қаламча ниҳолӣ харидорӣ мекунад. аз истолба шинондани боғатон сар мекунем то сими атсинков, яъне нержавишӣ, истолбаи чанд, сими чанд, чӣ хел, аз куҷо, ҳамаашро ба шумо ёрдам мекунем. агар шумо кардан намехоҳед, ҳаст одамое ки барои шумо боғ карда медиҳам. саломат бошед. ин буд ду маълумот дар бораи қаламча. кафолат медиҳам, ҳамаи ниҳолое ки аз мо харидорӣ мекунед аз қаламча аст. ангур як чизе аст ки кадом ангури бошад, қаламчаашро шумо мешинонед, ҳамон ангур мегирад. пайванд ба хотире мекунанд ки дар ниҳоли дигар калон пайванд мекунанд ё дар ниҳол чанд ниҳол аст, чанд ниҳол пайванд мекунанд, чанд ангур. ё ки шумо боғ доред, пайванд мекунед, боғатонро алиш мекунед ва агар ҳамин қаламчае ки шумо мехаред, ҳамон ангур мешавад. саломат, сарбаланд бошед ва лайкро фаромӯш накунед.